Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин. Мо имрӯз дар барномаи хеш даъват намудем овозхони ансамбли дарёи Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Зокир Сафарзода. Хуш омадед ба барномаи лазиз ва миннатдории хешро баён мекунем ки шумо вақт ҷудо намудеду вақт ёфтеду омадед ба барномаи мо. Саломат бошед. Аввало ман салому дуруди худро ба тамошобинони телевизиони дӯстдоштаи мо телевизиони Сафина мерасонам. Ва мо ҳам шодем ки шумо моро даъват кардед. Баъд имрӯз мехоҳем ки як хӯроки миллии худамонро, як лағмони тоҷикӣ. Лағмон. Имрӯз лағмон омода мекунем. Баҳри тамошобинон. Ин хӯроки сабук аст, назар ба нисбати кабобу дигар сабуктар аст. Биёед акнун пеш аз оғоз аввал дастурро мешӯем. Ҳатман. Чунки бояд ҳамеша пеш аз истеъмол кардани хӯрок, пеш аз омода кардани хӯрок дастҳо тоза бошанд. Биёед. риоя накардани гигиенаи дурусти даст, яъне тоза нигоҳ надоштани дастон метавонад ба ҳар гуна бемориҳои дарунравӣ оварда расонад. аз ҷумла бемории диарея ки ба саломатии инсон, махсусан кӯдакон, хеле зарари зиёд дорад. Хуб, чӣ қадр ки медонем, амин дар хона ҳатмӣ нест пӯшидани дастпӯшакҳо, лекин ҳатман бояд пеш аз истеъмол, пеш аз омода кардани хӯрок дастҳоро бо собун шустан лозим. Ин ҳатмист. Акнун биёед корро оғоз кунем. Мо сар мекунем. Аз биёед ба мо гӯштро аввал гӯшт, зербагро тайёр мекунем. ба мо калон намуди дег мо дорем инҷа калон, деги калон. Ана ин қадар ҳаҷмаш калонтар. Ана ба хурдтар. Гӯша барои ози лағмо, оли аввал тоба барои зирбак. Бале, барои зирбак. Ана гӯшт. Якташ барои шумо тахтача, якташ барои ман. Ба имрӯз ман ба шумо кӯмак мерасонам. умуман шумо дар хона хӯрок зиёд омода мекунед ё ин ки? Бисёр не. ҳар як шахс вақте ки давраи донишҷӯ мешавад, дар он ҷо дигар он модару апаву хоҳар нест ки ба туро хӯрок тайёр кунад. Албатта ки маҷбур мешавӣ ки худат омода кунӣ. Зиндагӣ туро маҷбур мекунад ки баъзе корҳоро омӯзӣ. имрӯз фаъолият чӣ хел дар ансамбли дарё? имрӯз дар ансамбли дарё фаъолият беҳад хуб аст. кадом корро машғул ҳастед? аз ҳамкориҳо бо киё ҳастанд? ҳунарманд албатта ки кораш фақат чӣ аст? эҷод аст. сурудҳои нав ба нав, шеър ва таронаҳои нав тайёр кардан баҳри мухлисон. ва дар он ансамбли дарё ки мо корро фаъолият мекунем, бисёр як ҳунармандон, як устодони бо таҷриба дар он ҷо корро фаъолият мекунанд. барои ман ҳамчун як ҳунарманди ҷавон як боиси ифтихор аст ки дар ин хел дар ин ансамбли фаъолият кардаистед. бисёр дар ин як ҳунармандони хуб, ҳунармандони бо салиқа, бо таҷриба корро фаъолият мекунам. бисёр як мактаби бузург аст. бале. хуб, биёем акнун боз оғоз кунем давом кунем аз давраи кӯдакии шумо, аз давраи наврасии шумо ки чӣ гуна буд ки меҳр бастед ба ин касб? аз куҷо буд? кӣ сабаб шуд? ман рости дар оилаи ба оя расидам ки дар фазои ҳамон шеъру суруду мусиқӣ падари ман ин хел дар оила буд. авлоди буд. падари ман худ ҳунарманд буд, шодравон. амакҳоям як ансамбл, як дастаи ҳунари оилавӣ доштанд. ансамбли хонаводагӣ. бале, дар ноя, мо дар нояи фархор тавол шудем. дар ҳамон ҷо амакҳоям, падарам, ҳама як мардуми фархор моро бисёр назм медонистанд, мешуданд. падари мо, амакҳои рӯз як оилаи ҳунарманд, оилавӣ, бародару амакҳо ҳама дар хизмати халқ дар ҳамон хонаи фарҳанги ноҳия корро фаъолият мекарданд.
то ҳозир амакҳоям ҳастанд дар он ҷо кору фаъолият мекунанд. Аз ҳамон ҷо дар ҳамон аз оғони хурдӣ ҳамин меҳри ҳунару санъат буд. Ҳарчанд ки ман вақте ки мактаби миёнаро хатм кардам, дар давраи ки талабаи мактаб будам, ҳамон мактаби бачагонаи санъати ноҳияро хондам ва хатм кардам. Ҳарчанд ки дар хонаводаи мо ҳамон бозии тифлонаи мо бо ҳамон тавлаку доираву аккордеони падару ба ҳамон гузашт. Вақте ки мактаби бачагонаро мусиқии бачагонаро хатм кардам, падарам гуфт ки писарам, ин санъат аввало ки як касби ҳаст ки ин дар хуни одам аст бисёр худодод мешавад, бисёр хуб мешавад ки ягон ҷои дигар омӯзӣ, ягон таҳсил кунӣ. Ман аввал университети тиҷоратӣ хондам вақте ки мактабро хатм кардам. баъди хатми мактаб? Бале, баъде ки онро ман ба ихтисоси яъне ки бухгалтери экономист, ухчёт экономист мегуфтам, хатм кардам. дар ҳамин кори худам кор накардам, чунки меҳри ман дар ҳамин санъат ки буд, сарояндагӣ ба озкунӣ. ҳарчанд ки ман дар он ҷо мехондам, боз дар чорабиниҳо дар ҳамон чизо иштирок мекардем ва дар тӯи маъракаҳо бо ҳамроҳии амакҳоям. ҳамин меҳр бо моро овард ба сӯи ҳунар, касбият. баъд аз он вақте ки ман бо хатм кардам донишгоҳи тиҷоратиро, донишкадаи тиҷоратиро, баъд дар қасри фарҳанги ноҳияи Фархор кору фаъолиятро сар кардем. аз ҳамон ҷо оғоз кардем? аз он ҷо сар кардем, яъне ки қадам задем ба ҳунари касбӣ. вақте ки дар чӣ ноҳия бошад, чӣ дар ҳамаи ҷо ман фикр мекунам ки ҳунармандон ҳастанд, устодон ҳастанд. дар ҳамон ноҳия ҳам дар қасри фарҳанг бисёр ҳунармандои хуб буданд, бо таҷриба буданд, чунки ватани мо ки имрӯз шукрона ки соҳиби истиқлол аст, тамоми ҷашну чизои мо дар ҳамон ноҳияҳон ба сатҳи баланд ҷашн қайд карда мешаванд. наврӯзи байналмилалӣ ҳама ин баъд кору фаъолият сар кардем. роҳбар ам ки хуб мешавад ки ҳунар дорӣ ва ба хотире ки бояд боз ҳам ягон ихтисос, ягон соҳа вақте ки ҳам диплом боз соҳавӣ бошад. бале, баъдан хато накунам, ба донишкадаи аввал овардам ба ғоибона, дар шӯъбаи ғоибона коллеҷи санъати ноҳияи рӯдакӣ моним Буйдоқ. дар он ҷо ғоибона таҳсил кардем дар шӯъбаи фарҳанг, ташкилотчии корҳои фарҳангӣ. шукр он ҷоро ба дипломи аъло хатм кардем. баъд аз он боз дар донишкадаи санъат ба номи Мирзо Турсунзода он ҷоро хатм кардем бо ихтисоси фарҳангшинос. бале, хулоса аз устодон сабақ гирифтем дар бораи вақте ки ҳар як коре ки қадам мезанӣ бояд аз огоҳ бошӣ. хуб аст. ҳарчанд ки устодон ба мо мегуфтанд ки ҳар як одам дар вуҷуди худаш як истеъдод ҳаст. вақте ки оро сайқал медиҳӣ, як чизе мешавӣ. вақте ки кор намекунӣ ва болои худат меҳнат намекунӣ, ҳамон ҳам аз байн меравад. устодо кӣ буданд аввалин ҳамон устодое ки ба шумо кӯмак расониданд ки ҳама овози худатонро шумо сайқал диҳед, боз ҳам роҳ ёбед ба ҳунари ин овозхонӣ? кӣ буданд раҳнамои устодони аввали ман? ҳамон падари ман буд, Шудравон. бисёр як ҳунарманди хуб буд. аз ҳамон кас ҳамаи нозукиёро баъд аз бародарони падарам, амакҳоям ки онҳо ҳам ҳунарманд буданд, онҳо ба мо меомӯзонданд ки ин хел суруд ин хел мешавад, ин хел диапазон, ин хел ҳар як сабқузо ки мисол овозхон бояд фалш нахонад. вақте ки ҳаст одамое ҳастанд ки овози хуб доранд, ширин доранд, вақте ки мехонӣ дар ҳамон нотанест, ноҷурён мешавад, ҳамон шунаванда баъзеш ҳис намекунад
нотаро ки аз дӯста не ки дар гӯши ҳамон хуш намерасад вақте ки ноҷур ҳамая меора албатта ки беустод намешавад мо меора аз падар хурде аз падар бале хуб боз будан дар оила бародарон ёки ягон нафаре ки бо ҳамин касба интихоб кард бародарои ман дигар ба ин нарафтан онҳо дигар ҷо хондан донишкарда хондан ношгоҳ хондану дигар корҳоро ва дигар корҳоро имрӯз дар роҳи санъат хуб рафтам биёед акнун равғанам бояд чӣ қадар равған дар тоба ворид кунем камтар да камтара чунки истеъмол кардани зиёди равған ба саломатии инсон медонем ки бисёр зарар дорад аз ин рӯ бояд бинандагони гиромӣ равғанро камтар истифода барем кам истеъмол кунем мардуми мо хӯрокҳои серавғанро бисёр дӯст медоранд аммо аксар вақт оид ба оқибатҳои он ба саломатӣ кам фикр мекунанд барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид таъкид менамояд ки аз меъёр истифода бурдани равған метавонад боиси ҷамъшавии чарбӯи хатарнок дар бадани инсон гардад махсусан дар бадани кӯдакон он ҳатто метавонад ки ба бемориҳои дилу саратон оварда расонад аз ин рӯ хеле муҳим аст ки мо равғанро аз рӯи меъёр истифода барем яъне 2 қошуқча 2 қошуқи калон барои як шахс дар як шабонарӯз хуб бинандагони гиромӣ гуфтем ки бояд дар хӯрок кам равған истифода барем чунки чӣ хеле ки медонем зиёд истеъмол кардани равған метавонад ба бемории фарбеҳӣ оварда расонад гӯштам аллакай шумо реза карде пиёзро агар шумо реза мекардед бисёр хуб хуб ман пиёзро аллакай ҳозир мегузорам ба қисми пиёз резакунӣ инро дар як табақча гирем метавонед гӯштҳои реза кардаро дар ин табақча гирем хуб имрӯз ки ҳастанд дар ансамбли дарё аз овозхонҳо имрӯз дар ансамбли дарё овозхонҳо бо ҳамроҳи мо кор мекунанд ҷовидон нӯзимов ҷаннатулло абдуллоев муҳаррама шарипова нигина амонқулова амирҷон рӯзиев бисёр ҳастанд онҷо ки фаъолияти худро дар он ҷо идома дода истоданд намак дар ин ҷо чӣ сабаб шуд ки баъди гуфтед ки корро фаъолиятро оғоз кардед аз қасри фарҳанги ноҳияи фархо баъдан омадед ба шаҳри душанбе албатта вақте ки ҳар як ҳунарманд мехоҳад ки боз болотар равад боз ҳунарашро сайқал диҳад вақте ки бор мо ҳунармандони касбиро инро дар оинаи нилгун медем бо ҳавас мекардем ки мисли аминҳо бозам моам шиносанд мо ҳам як хизмате бар ин халқу ватани худ кунем як мавқеи худро пайдо кунем дар ҷомеа орзу ҳавасҳо расидем ва омадем имрӯз бозам мегӯям ки барои ман як ифтихор аст ки дар як ансамблҳои ман аввал дар ансамбли давлатии фалак ҳам кор вақте ба кумитаи телевизион омадам дар ансамбли қасри фарҳанг оғоз карде дар ансамбли давлатии фалак кумитаи телевизион ва радио 5 сол онҷо кору фаъолият кардам вақте ки ҳамонҷо агар мен ансамбли дарё ҳам як жанри халқӣ ҳаст бисёр як монанд аст ба ансамбли ами фалак ҳам як жанре ҳаст ки жанри миллии суннатии мардуми тоҷикӣ ҳаст чанд шохаҳо дорад ҳамин халқихонӣ ҳам бисёр хоси ҳамон ҳаст аввал пиёзро пиёз равғани мо малакай гуфтед ки баъд онҷо омадед ба ансамбли дарё аммо пеш фаъолият мекардед дар фалак вақте ки аз қасри фарҳанги ноҳияи фархор омадем дар ин ҷо албатта ки ин ҷо озмунҳо мешуданд дар он вақт ки мисол барои қабул кардан албатта озмун ҷо мутахассисон буданд роҳбарияти кумитаҳо ҷо дигар устодон буданд ки вақте озмун шуд хеле иштирок кардем дар озмун
албатта ки моро дар он ҷо ба кор қабул кардан. дар озмун чугуна хел рақобат зиёд буд. дар хай бисёр будан писарон, духтарона будан. Кадом сол будан? соли 2014 ман омадам дар ансамбли давлати фалак. дар он ҷо хай озмунро як сол кор кардем? не 5 сол дар он ҷо фаъолият кардам. аллакай гуфтед ки 2015 буд аввалин маротиба ба саҳнаи касбӣ дар саҳнаи касбӣ дар кӯхи борбад яъне ки дар иштирок кардан чорабинӣ ки мисол он сатҳи баланд буд ки дар он ҷо чорабинӣ рӯзи артиши миллӣ буд ё ки истиқлолият буд ки ҳамин тамоми аъзои ҳукумат дар он ҷо иштирок дошт ки як гӯштро медозем. акнун қисми гӯшт бале имрӯз ҳастанд нафарое ки зиёдтар мехоҳанд ки дар ансамбли дарё фаъолияташонро идома диҳанд. озмунҳо ҳам ҳастанд, ба тариқи озмун қабул мешаванд ё ин ки чӣ гуна аст? албатта то ҳозира ҳамин хел аст, ба тариқи озмун. ба тариқи озмун аст? албатта вақте ки унҷо ансамбли касбӣ ҳаст, дигар унҷо донишкарда ё коллеҷ, консерватория нест ки ё унҷо фақат бояд ҳунарманди тайёр бошӣ ки тамоми ҷашну чизое ки мегзарад унҷо бояд сарояндаи албатта ки бо бисёр чизҳоро уҷа бо омӯхтем то ҳозира бисёр нозукиёро омӯхта истодем. ин санъат ҳам бисёр як шохаҳои чӣ дорад. ҳар як ҷашни мо албатта ки як дар наврӯз ё ки дар баҳор махсус мисол суруди наврӯзӣ, дар истиқлолият, дар ҷашни ваҳдат бояд масалан сурудҳои ваҳдат, ватандорӣ, дар иди модар ки мешавад албатта ки бояд дар васфи модар бошад мавзӯъ. албатта ки бо иҷод ҳар як оҳанг бо кумитаи телевизион ва радио шӯрои бадеӣ ҳаст ки ҳар як шеър ва оҳанге ки дар он ҷо сабт мешавад ва фонди тиллоӣ меравад, он ҷо онҳо аз суханҳо, шеърҳо мегузоранд. дар он ҷо ҳам ҳар шеър қобили қабул нест. он ҷо албатта ки аз шоирҳое ки касбӣ ҳастанд қобили қабул ва як маъне як мазмуни худро дорад, бояд дошта бошад. албатта. ва устодон киян имрӯз дар ансамбли дарё? устодон устоди бо таҷриба апаи азиз муҳаррама шарипова ҳаст дар он ҷо ки бисёр як зани меҳрубон ҳастанд ва бисёр таҷрибаи худ доранд. бисёр маслиҳатҳоро аз он касан мегирем. дар як картошка аз апаи муҳаррама гуфтем муаллима бисёртар як он кас ҳам бо муаллимаи консерваториям ҳаст. дар вақти кор кардан чӣ хел баровардани садоро овозро он кас бисёр бо раҳнамоӣ мекунанд. албатта ҳар рӯз унҷо машқи овоз, ҳар саҳар ҳунармандон унҷо машқи овоз мекунанд. дар ансамбли фалак гӯем агар бо киё буданд дар он ҷо ҳамкориё устодони бо таҷрибаи дар ансамбл? дар он ҷо устод Давлатманд Хол бисёр як барои ман ин дар таърихи зиндагӣ ман меонам ки бо ин хел аз ин хел устодон мо ҷо сабақ гирифтем ва кор кардем бо ҳамроҳи устодони бузург ки инҳо бисёр як мактаби бақувватанд, инҳо як таъриханд ё такрорнашавандаанд. бо онҳо мо кор ва фаъолият кардем. аз онҳо нозукиёи ҳамин жанри ҳамин сунъати худамонро санъати миллии тоҷикро фалакро омӯхтем. дар он ҷо ҳам ҳунармандои касбӣ бисёр ҳунармандои хуб бисёр ҳастанд. устод Давлатманд Холда, Носир Сафар, Ибодат Раҷабова, Рӯзибои Идиев ва бисёр ҷавонон ҳозир бисёр дар ансамблҳои фалаки дарё, дар умуман ансамблҳои кумитаи телевизион ва радио, дар тамоми ансамблҳои ҷумҳурӣ дастгирии нисбати ҷавонон беҳад бисёр аст. ҳамин ҳама шароитҳо муҳайё аст. бале, чунки
фақат дастгирии ҷавонон аст. Тамоми шароитҳо имрӯз дар кумитаи телевизион ва радио студиёи сабти овоз ҳаст. аввал як тобуд ҳозир дар ансамбли дарё худаш студияи сабти овоз дорад ки дигар ягон мушкилӣ нест. Дар он ҷо тамоми шароитҳо бо компютер, бо ҳамон микрофонҳои замонаӣ, бо тамоми чиз ки ҳамин дигар мушкилӣ нашавада барои ҳамин ҳунармандо аз тариқи мисол кумитаи телевизион, аз ҳукумати ҷумҳурӣ ҳамаи ҳамин шароитҳо, ҳамин асбобу анҷоме ки ба талаботи имрӯзанд, ҳамаро муҳайё кардагианд. ягон мушкилиам хуб мешуд ки баъд аз ин як қаламфури булғорию як помидорам реза мекардем. баъд аз сабзӣ дар зербакмон бисёр ман дуруст реза карда истодам ки мешавад. Хуб аст, хуб аст. ман майда майда бушадам барои зирбак. истеъмол кардани хӯрокҳои солим бояд ҳам кӯдакон бояд зиёд истеъмол кунанд. албатта ҳатман ин хӯрок ами хоҳе ки танат солим бошад, ҳатман бояд хӯроки солим истеъмол кунӣ ва ҳатман тозагиро якум дар тозагӣ аст, чунки бояд ки кӯдак хурд аст, соли ақл надорад, бояд мо ба ӯ тарбия ки писарам ё духтарам ҳатман дастонатро пеш аз дар сари дастархон шидан дастонатро шуста бо собун, баъд ҳатман хӯрокҳои солим, хӯрокҳои ширӣ, хӯрокҳои ин қадар табиати тоҷикистони мо ин қадар сабзавоту меваҳои бой дорад ки ҳама ин витамин аст, ҳама ин барои саломатӣ муфид аст. хуб мешуд ки мо ҳам албатта ки дар ҳар як хӯрок амин хӯриш ҳатман, чунки ин сабзавот тамоми намун халастерину баъзе ҳамун микроэлементҳое ки кӯмак мерасонанд барои кӯдак, яъне агар истеъмол накунанд, ҳамун миқдори микроэлементҳо кам бошад дар организми кӯдак, метавонад ба бемории қадпастӣ оварда расонад. албатта қадпастӣ, кам зеҳнӣ, фаромӯшхотирӣ, ҳамаи аз ҳамун бисёр ҳамун хӯрокҳое ки ҳозир баъзе вақт кӯдаконро аҳамият метиҳ ба ҳамун чипси дигар чизҳои химиявӣ таваҷҷӯҳ доранд, онҳо як лаззату мазза доранд, лекин онҳо барои саломатии онҳо залал дорад. онҳо пеш аз ҳама чӣ чиз барои онҳо муфид аст ё залал мерасонад. мо ки таҷриба дорем ва калонтаре медонем залали фоидаи онҳоро, бояд ки онҳоро мо роҳнамоӣ назорат кунем. албатта ки хӯрокҳои солим бар онҳо бояд истеъмол кунем. имрӯз ҳамкориҳо бо ки доред? бо кадом аз шоирон? дигар намак намак бо шоирон, бо сарояндаҳо бо ки ҳамкорӣ доред? шоирон мо бисёртар аз тамоми шоирони муосирам истифода мебарем. аз классикам истифода мебарем? классика ҳатман, чун дар ансамбли фалак ки будем бисёртар классик уҷо мефудем. вақте ки имрӯз аз ашъори муҳаммад ғоиб ҳам дар репертуари худ сурудҳо дорем, аз низом қосим, аз устод хайрандеш, рустами ваҳоб, ҳамаро аз ҳама истифода мебаред? ҳамкориҳо ҳаст албатта. онҳо баъд бисёр як дар сатҳи шеърашон ва ғазалҳояшон дар сатҳи боло аст, чунки шеър ҳам ифода кунандаҳои лаҳзаҳои зиндагӣ аст, ҳатман бояд як маънии баланд дошта бошад. дуруст, чунки шеъри хуб, оҳанги хуб мешавад камтар намак, кӯмак мерасонад барои об ҳам
об ҳам бояд ворид камтар бисёр барои буғ дар буғ пухтани гӯшт кифоя аст намак ҳамин роҳи бас чунки мо гӯштро намак карда будем ба хотире ки помидор бо сабзавотҳо ворид кардем ба албатта. хуб бинандагони гиромӣ зирбаки мо ҳам интизор мешавем ки камакак пазад ва то пухтани зирбак мо ҳамроҳи зокир сафарзода омода мекунем хӯриш албатта чунки хӯриш хӯрок чизе бошад бояд дар ҳар дастархони мардуми тоҷик ҳатман хӯриш бошад чунки чӣ хеле ки гуфтем ҳамун сабзавот истеъмол кардани сабзавотҳо барои организми инсон махсусан кӯдакон хеле фоидаовар аст хуб биёед пурсам аз аввалин амин ҳар як сароёнда ҳар як ҳунарманд умуман ҳунармандон кадоми касе ки ин касба интихоб мекунад дар аввал пайравӣ мекунад ба ягон нафаре ҳаст ки буд ҳамун кас ки буд ҳамун сарояндае ки шумо пайрави он кас будед сурудояша гӯш мекардед аз ҳунармандони касбӣ бале аз ҳунармандони касбӣ ман ҳама устодонро ба тариқи телевизиону радио гӯш мекардам устодони устод ҷумахон сафарро бисёртар гӯш мекардам устод ҷумахон сафаров давламат хол одино шимро ҳамон ҷамшед исмоилиро бисёртар инҳоро гӯш мекардем баъд ки боз дар тӯи маъракаҳо ки бисёр баромад мекардем Сангали Мирзоев ҳам бисёр як маҳбубият доштанд то ҳозира доранд бисёр аз пайравӣ сурудҳои онҳоро ҳам бисёртар мехондем мо гӯш мекардед албатта ҳар як ҳунарманде ки вақте ки ба як мехоҳад ки як равияи худашро ёбад ҳатман дар аввал як кас чунки мер як санъаткор дар дилат медарояд ки мехоҳӣ ман ки падарам халқӣ мехондам аввал мисли падарам мехондам сурудҳои он касро мехондам вақте ки хай санъатам бекарон аст чанде ки боз аз устодон бисёртар гӯш кунӣ ҳамон қадар бо тамоми нозукиҳои онҳоро меомӯзӣ репертуари ҳунармандбоӣ мешавад аз он касро гӯш мехоҳӣ ки мисол як санъаткори муваффақ шавӣ тамоми ҳунармандҳоро бояд як таваҷҷӯҳ кунӣ ки кадом ҳунарманд чӣ хел муваффақ шуд ба кадом суруд ба кадом сабк ба кадом услуб ҳатман ки бояд ки мисол мисли онҳо набошӣ барои аввал қадам гузоштан бояд ки аз онҳо як пайравӣ кардан омӯхтан дар кор таҷрибаи онро чӣ хеле ки ҳамин гуфтед шумо вақте ки сурудои устодоро гӯш мекардед хел онҳо ба шумо як нерӯ мебахшиданд сурудо бале то шумо аз пай эҷод шаведу то ҳамун меҳр боз зиёдтар шаваду боз қадамҳои худро устувортар монед дар ин касб албатта ин ҳамин аст ҳамин хел аст шукр то ҳозира бо ҳунармандон кор карда шудаем аз онҳо нозукиҳои онҳоро омӯхта истодаем вақте ки дар ансамблҳои касбӣ корро сар кардем мо фикр мекардем ки мо санъатро омӯхтаем ва медонем ҳамин қадар донишгоҳ хондему ҳамин қадар дар ноҳия кор кардем вақте ки дар ин ҷо омадем вақте ки бо ин ҷо корро сар кардем фикр кардем ки мо оли шогирд ҳастем ягон чизро намедонем ягон чи хабар нест оли бале дуруст хуб мешуд ки ҳаминро хомӯш мекардем хомӯш мекардем хуб ишро пастар шуд хомӯш мекардем чунки бисёри бад ҳам медонед чӣ гуна буд ҳамон эҳсосоте ки шумо аввалин маротиба омадеду устодора дидед чӣ гуна эҳсос буд дар шумо рӯпарӯ шудан бо ҳамон нафарое ки шумо оинаи нилгун яъне дар телевизор медидед ӯ як эҳсосоте ҳаст ки ҳамон вақт одамро фаро мегирад ман ҳеҷ боварам намеомад ки ман имрӯз бо ин қадар ҳунармандоне ки онҳоро дастнорас буданд мисли устод давлатманд хол саид хул як маҳбубият доштанд як қадар ҳунармандое ки як хизмати шоёнбаҳри рушду санъати тоҷик кардаанд
қатъи инҳо кор ва фаъолият кардан аз мактаби онҳо дарс гирифтам ки бисёр як ифтихор аст ва хушбахтист ки шукр мегӯям ки ба ҳамин рӯзом расидем чунки ҳар як касб ҳар як кор дар ҳар на ин ки ҳунарманду ҳунарпешаву мутрибу ҳар як ҷавони ҳар як касе ки ба ҳар як кор даст мезанад бояд ки аз замон пирҳои кор аз устодони таҷриба дида дуо гирад ва аз онҳо маслиҳат гирад ҳамкорӣ кунад. Биёед акнун як ҳамун суруде ки тоза эҷод аст, ҳоло дар ягон ҷо набаромадааст, дар ягон шабакаи иҷтимоӣ нест, ба аввалин маротиба садо медиҳад аз телевизиони Сафина дар барномаи Лазиз бо Тахони Аловуддин. Мо ҳаст сурудҳое ки вақте ки оҳанг пайдо мешавад, шеър нест, хела мекунем ки ба пеш шоирон рафта мегӯем ки дар ҳамин мусиқӣ дар фалон мавзӯъ шеър нависед, хела мешавад. бо вақтҳое мешавад ки мисол аз китобони шоирон ягон шеъри назм ки меёбем мо дар шеър оҳанг мебаст, хела мешавад, кори эҷод ҳархел. Хандаи лабнозиши чашмони ту, хандаи лабнозиши чашмони ту, силсилаи зулфи парешони ту, силсилаи зулфи парешони ту, ларзиши пироҳану домони ту, ларзиши пироҳану домони ту, сабру қарори дили ман мебарад, сабру қарори дили ман мебарад. Саломат бошед. Бисёр ҳам ҳамун суруде ки гуфтед ки барои ҳамин ҷашни барои омадомади соли нав аст, ҳатман ҳамин ба шахс як нерӯ ва як нерӯи тоза мебахшад, як ҳамун халқии тоҷикӣ аст, яъне хеле хуб аст, оҳангам матнам хеле хуш садо дод. ҳозир шумо саро дидед, ана ман фикр мекунам ки зербаки мо ҳам омода шуд. ҳала акнун бинандагони гиромӣ, гуфтем ки лағмон омода мекунем ва хӯроки мо ҳам ҳозир омода шудааст. акнун бояд хомӯш кунем ва дар табақ бардорем. Табақи калонтар бошад, боз хубтар бошад. Хуб, ҳозир табақи калон, ман боварӣ дорам ки ин хӯрок хеле болаззат шудааст, чунки аз намуди зоҳирияш маълум аст. хуб, анакнун бинандагони гиромӣ, хӯрокро омода кардем, дар табақчаҳо бардоштем, хӯришам омода шуд. Акнун вақти аз ҳама муҳими барномаи Лазиз чашидан ва баҳо додани хӯрок аст. Акнун бо телевизиони Сафина бимонед, бинандагони гиромӣ. акнун бинандагони гиромӣ, хӯрока мечашем. Марҳамат, гиред, аввал шумо гиред, манам мегирам як камакак лағмон. бисёр болаззат, ҳамун зирбакам бисёр маззаи хуб пайдо кардааст. ҳамун камакак намак, камакак аз ҳамун хуштамкунандаҳо истифода бурдем, бисёр болаззат шудааст. Ва гӯштам зиёд бошад агар дар хӯрокам бомазза мешавад. Бале. Акнун биёед якто бодиринг хӯриш бисёр хуб мешавад.
бисёр болаза. хайшқи бисёр бомаза. ин шумо гӯштед аввалин маротиба ин нуна нест ба аввалин маротиба. Ин маълум ки як ошпази бисёрам ҳамон касбӣ пухтааст. бо ёри шумо. саломат бошед. ман тавсия медиҳам ки бо ҳамин рецепт яъне ҳамин таркиб бояд дар хона омода кунем. хело ҳам ҳамон ҳамаш бо як миқдор ҳам равған ҳам сабзавотҳо ҳам гӯштам хело хуб пухтаанд. хуб боз як бори дигар ба шумо миннатдории хешро баён мекунем. саломат бошед ки бисёрам хӯроки болаззат омода кардед ки вақти бисёрам қимати шуморо мо гирифтем ва даъвати моро пазируфтеду омадед ба барномаи лазиз. чӣ таманниёт доред ба бинандагони телевизиони Сафина? саломат бошед. ба тамоми бинандагони телевизиони Сафина ва тамоми мардуми Тоҷикистон пеш аз ҳама тани сиҳат, хонадони обод, тинҷу осудагӣ, дастархони пурнуз неъмат ва хотири ҷамъ таманно дорам. саломат бошед. манам аз фурсати муносиб истифода бурда ба шумо дар фаъолиятҳои эҷодӣ бурдбориҳо хоҳонам бигзор ҳамеша саломат бимонед, сарбаланд бошед ва ба бинандагони телевизиони Сафина таманнои онро дорам ки ҳамеша хурсандӣ бошад дар зиндагии онҳо, шодӣ бошад ва саломату бисёр ҳам хел бо як нерӯи тоза хӯрокҳои ба саломатӣ фоидаовар истеъмол кунанд. бо телевизиони Сафина бимонанд. хайр то барномаҳои оянда. хайр.